Ба ҳама салом. Президенти Барселона Жоан Лапорта гуфт ки Роналд Куман дар даста мемонад. Хело мушкил аст гуфтан ки мавсими дуюмро ӯ чӣ гуна мегузаронад, зеро мавсими якум на он қадар хуб гузашт. Ин рафтану нарафтани Месси, омодагӣ ба мавсим, ҳама иштибоҳи худи тренер буд. Ин ҳама баромади Барсаро дар пеши назар хира мекард. Аммо имсол ҳамаи чиз дигар хоҳад шуд ва мо онро барои шумо нақл мекунем. Мо қисса хоҳем кард ки чӣ гуна Барса дигаргун мешавад ва дар он як дастаи пурқудрате ташкил мешавад ки тавонад ки соҳиби ҷоизаҳо гардад. Евро оғоз гарду акнун моро ҳар рӯз рақобатҳои ҷолиби интизоранд. Мисол рақобати Англия бо Хорватия. Аз 6 бозии қаблияшро ин мунтахабҳо дар 5 бозияш ба дарвозаи ҳамдигар гол заданд. Варианти шавқовар дар ин рақобат ҳардуи дастаҳо гол мезананд бо коэффисиенти 2,23. Ба 1х даромада тамошои бозиҳоятонро бозам ҷолибтар гардонед. Инчунин ҳамаи обуначони канали моро дар аввалин пардохт бо калимаи серноки Барсатиҷӣ то 1140 сомонӣ бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Мавсим тамом шуда аллакай дар Барселона чандин бозигароне ки метавонанд ҳарифонро пурра кунанд пайдо шуданд. Аз Манчестер Сити бе ягон харҷи маблағ Серхио Агюэро ба даста гузашт. Бояд гуфт ки ин трансфер танҳо бо мусоидати Лео Месси баргузор шуд ки бо Агюэро сахт ҷурагӣ дорад. Ӯ дар Ман-Сити яке аз топ бозигарон буда дар ҳар мавсим голҳои зиёде мезад. Аммо ҳоло ӯ 33 сола аст ва хуб мебуд агар дар 2 соли дигар ӯ дар Барса голҳои зиёде зада Барсаро кӯмак мекард. Аммо ба ҳар ҳол ӯро на барои ин балки барои роҳат будани Месси харидорӣ намуданд. Ба хотири Барселона Агюэро ба поён бурдани маоши худ розӣ шуд. Айни ҳол он ҳамагӣ 6 миллион евроро дар як сол ташкил мекунад. Ҳамчунин Барселона Эмерсонро аз иҷора баргардонид. Ин муовизатгар ба Барса бо қимати 9 миллион гузариш кард. Чаро барои аз иҷора овардани ӯ пул доданд? Гап сари ин ки барои харидории ин бозингари бразилиягӣ дар вақташ Барса ва Бетис якҷоя пул партофта буданд. Ана барои ҳамин футболбоз дар Бетис бозӣ мекард ва акнун вақти омадан ба Барса расид. Медонед барои аввалин бор аст ки Барса бе ягон харҷу хароҷот тарбиятгирандаи мактаби худро аз Сити баргардонид. Эрик Гарсия ҳамагӣ 20 сол дорад ва то 16 солагӣ дар академияи Барса таълим мегирифт. Ӯ дар хати маркази муҳофизат бозӣ мекунад ва метавонад дар ин ҷо ба Барса кӯмак кунад. Боз кадом футболбозон ҳанӯз метавонанд бозингари Барса шаванд? Васоити ахбори омма менависад ки Барса метавонад Мемфис Депайро харидорӣ намояд. Ин таҳияи ин ролик ҳанӯз ӯ бозингари Барса нест. Ӯро бошад махсус бо хоҳиши Куман харидорӣ менамоянд. Аз ҳама харидории ҳангомавӣ метавонад гузариши Делик бошад. худи ӯ борҳо арз дошт ки дар Ювентус ӯ хушбахт нест ва бисёр мехоҳад ки дастаашро тарк кунад. Албатта ӯ барои Барса хеле лозим аст, аммо шумо медонед ки қимати ӯ чанд аст. Айни ҳол Лапорта чунин пул надорад ва овардани ӯ ҳоло танҳо фантастика аст. Албатта дар ин ҷо варианти иваз ҳаст, вале дар ин сурат Барселона маҷбур аст ки ягон топ бозингари худро бо Делик иваз кунад. Шумо гузаришҳои тобистонаи Барсаро чӣ гуна баҳо медиҳед? Барса аз ки халос шудан мехоҳад. Бар тибқи хабарҳо Барса қариб нисфи дастаро ба фурӯш гузоштааст. Диарио Спорт менависад ки клуб аниқ Тер Штеген, Араухо, Мингеса, Педри, Де Йонг, Фати ва Морибаро намефурӯшад. Рӯзноманигор Гилерм Балеге мегӯяд ки Барса Тер Штеген ва Фатиро низ мефурӯхт агар пули хуб медоданд. Акнун рафтани ин бозингарон эҳтимолият дорад. Миралим Пианиш бо эҳтимоли зиёд ба Юве бармегардад, зеро дар Барса бозиаш ба қавле начаспид ва бозингари босниягӣ муқобили бозгашт нест. Бозингари дигар ин Сержи Роберто бошад ки ба хизмати ӯ Ман-Сити таваҷҷӯҳ кардааст. Дар ин мавсим ӯ чандон бозӣ накард ва барои бозӣ бошад пайваста интиқод шунед. Аз сӯи дигар роҳбарияти Барсаро маоши соланаи ӯ ба ташвиш овардааст. Бозингари дигаре ки Барса мехоҳад аз ӯ халос шавад ин Умтити мебошад. ӯ мавсими дуюм аст ки ҳамагӣ дар 13 бозӣ ширкат мекунад, аммо хеле манфиати кам меёрад. маоши ӯ низ хеле калон аст. худи бозингар якравиро гирифта аз Барса рафтанӣ нест. Барселона бошад ӯро ба дигар клубҳо пешниҳод дорад. Дарди сари дигари Барса ин Каутино аст ки даста намедонад куҷо ӯро фурӯшад. Аз рӯи маълумот Барселона ҳанӯз қариб 50 миллион еврои дигарро ба Ливерпул пардохт накардааст ва барои ҳамин мехоҳад ки ӯро бозпас гардонад ки ин қарзро пардохт накунад. Аммо рости ҳозир Каутино ҳамин 50 миллион ҳам намеарзад. ғалабаи бузурги Лапорта дар ин мавсим ин мондани Месси дар даста аст. бале ӯ мемонад. шарт чунин аст, ӯ 2 мавсими дигар ин ҷо бозӣ
мекунад. Баъд ба Интер Давид Бекхем гузашта Барсаро дар Амрико намояндагӣ карда, сипас баъди бозгашт дар сохтори клуб ягон вазифаи равғаниро соҳиб мешавад. Таи 4 соли оянда бошад Барса ба ӯ ҳамчун маош 240 миллион хоҳад дод, ҳатто дар он замоне ки ӯ дар Интер Майами бозӣ хоҳад кард. Барои Барселона ин имкони хуби сабук кардани сарбориҳои иқтисодӣ ва барои Месси ду мавсими дигар ки метавонад худро нишон дода исбот кунад ки ӯ бозингари кайҳо нест. Анҷом ҳамавақт оташин аст. Аз сӯи дигар Лео Кайҳо мухлисони Барсаро ваъдаи баргардонидани ҷоми Лигаи Чемпионҳоро карда буд ва бо эҳтимоли зиёд онро иҷро мекунад. акнун дар бораи Куман сараввал ӯро қабул карданд, баъдан ӯро ба муаллими тарбияи ҷисмонӣ баробар намуда ва боз бовар карданд. Барса то охир имкони ба даст овардани Ла Лигаро дошт, аммо бухтои шармандавор аз Атлетико, Гранада ва Ливанте ҳамаи чиз барбод рафт. Дар ин ҳама мухлисон Куманро гунаҳгор мекарданд ки дар ҷобаҷӯгузории ҳайат беҳунарӣ карда ивазшавиҳои бемаънӣ мекарду ҳамчун тактик чизеро иваз намекард ки боиси пешрафти бозӣ шавад. Ҳамчунин Куман доимо шикоят мекард ки имкони омодагии хуб барои мавсим надошта, ҳамчунин бозингарони хубро ба даст оварда натавонист. Барои ҳамин Куман хост баъди мавсими аввал дастаро тарк кунад. Ӯзо мерасиданд ки ба ҷои ӯ мураббии нав мекобанд ва танҳо дар сурати пайдо наштани ягон муддаӣ ӯ метавонад ки кори худро идома диҳад. Албатта ин кор ба Куман маъқул нест. Ахиран ӯ ва президенти нав нишаста бо ҳам суҳбати мардона карданд. Ман бо масъулияти том гуфтам, метавонам ки ситоди мураббиён ва бозингарон метавонанд ором бошанд. Ахиран Лапорта моро дастгирӣ кард. Чанд ҳафтаи охир хеле мушкил буд, аммо акнун ҳамааш пушти сар шуд, навишта буд дар инстаграми худ. Ҳамчунин ӯ гуфт ки мақсади ҳамаи мо бунёди як дастаи пурқудрат аст ки тавонад ҷоизаҳоро ба даст биёрад. Айни ҳол вазъ дар даста хуб аст ва дида мешавад ки Куман ва Лапорта якҷоя кор мекунанд. Барои ӯ бозингарони дилхоҳашонро мехарад. Ман дидам ки Куман мақсади кор карданро дорад ва агар мо ҳама якҷоя кор кунем ба мақсадҳои худ мерасем. Ӯ маро бовар кунонид. Мехоҳам бо ӯ мисли Райкард ва Гвардиола муносибат дошта бошам, гуфт Лапорта дар яке аз суҳбатҳояш. Оё Куман метавонад ки Барсаро ба музаффарият биёрад ё бояд ба ҷои ӯ дигар кас меомад? Ин бошад сарфи зиёдатӣ маблағ мешуд. Ин як. Дуюм ин ки айни ҳол нафари сазовор ба курсии сармураббии Барсаро ёфтан амри маҳол буд. Хави дар Қатар асту барои каси дигар маблағи зиёдатӣ сарф кардан барои Барса гарон меафтад. Акнун дар бораи оянда ва қарзҳо суол ин аст ки чаро даста ин қадар захира мекунад. Гапсари ин ки Барса бештар аз 1 миллиард қарздор аст. Лапорта ҳоло фаъолияти роҳбарияти пештароро тагу рӯ дорад ва барои ҳамин трансферҳои бепул айни муддаост. Ҳамчунин Барса ба миқдори 500 миллион қарзи дарозмуддат гирифт ки он барои пӯшонидани бархе аз қарзҳо кӯмак мекунад. Хуб, оё Барса дар оянда метавонад ба ғолибият дар ягон мусобиқа умед бандад? Агар гап сари ҷоми Испания равад, Барселона дар дилхо вазъият иштиёқманди гирифти ин ҷом мебошад. Ла Лига мушкилтар аст, аммо рақибони Барса ҳам чандон ҳоли хуб надоранд. Атлетикоро зарур аст ки сатҳи худро дар соли дуюми пирӯзӣ нигоҳ дорад. Реал бошад бо мушкилоти худу Анчелоти рӯбарӯ аст. Барои ҳамин Барса имкони гирифти Ла Лигаро дорад, вале акнун барои Лигаи Чемпионҳо мубориза бурдан мушкилтар аст. оё Лигаи Чемпионҳо ба Камно бармегардад тавре ки Месси ваъда кард? Аниқтараш не аз он ки ҳа, аммо ки медонад, охир Челси тавонист ку? Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? оё Барса қодир аст ки эҳёи дигарбора карда ба қуллаҳои бузурги футболӣ расад?